салом дӯстон, дишаб мо иштирокчии якуми финале Лигаи Чемпионҳоро фаҳмидем. Борусия Дортмунд пешсафии худро тавонист нигоҳ дорад ва бо ғалабаи навбатӣ рӯи финалро ҳамвор сохт. Тамоми мухлисони дастаи олмониро табрик мегӯем ва ҳамзамон ба мухлисони ПСЖ гуфтанием ки рӯафтода нашаванд, зеро дастаашон рақобати зебу нишон доду оянда бояд барои қаҳрамонӣ дар Фаронса кӯшиш кунад. Борусия бо кӣ дар финал рӯбарӯ мешавад имшаб хоҳем фаҳмид. Феълан бошад интервюи сармураббию бозингаронро манзуратон мегардонем. Диққат ба суханони Мбаппе хоҳем кард ки шуморо дар ҳайрат мегузорад. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузошта обуна шавед то аз наворҳои ҷолиби футболӣ сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. шоми имрӯз мухлисон иштирокчии дуюми финали Лигаи Чемпионҳоро хоҳанд фаҳмид. Реал Мадрид Баварияро дар майдони худ қабул мекунад ва тақдири баромад ба финал маҳз аз натиҷаи ҳамин бозӣ вобастагӣ хоҳад дошт. Барои тамошои бозиҳоро ҷолиб гардонидан дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод карда истодаанд. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфот. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мо мушкилтарин бозии мавсимро бароямон интизор будем, вале афсӯс аз имкониятҳои истифода бурда натавонистем. Бахт бароямон нахандид ки ба финал бароем. Медонистем ки ин осон намешавад, чунки ин полуфинали Лигаи Чемпионҳо аст. Ҳар ду даста имкониятҳои зиёд созмон доданд. Мехоҳам аз мухлисон барои бохтамон узрхоҳӣ кунам, вале мо ин нокомиро бо қаҳрамонӣ дар дохили Фаронса мепӯшонем. Мавсим барои мо ҳолу анҷом наёфтааст. Ба бозиҳои боқимонда омодагӣ дида бо ҷомҳо мавсимро ҷамъбаст мекунем. ман аз бачаҳоям фахр мекунам. онҳо лоиқи ҳама таърифҳо ҳастанд. ман аз ҳамин бозиро интизор будам, чун бо тарзи дигар ба финал баромада намешавад. бешубҳа ин бозии муҳимтарини мо дар мавсим буд. мо мавсими мушкилеро паси сар кардем, вале аз удаи корамон баромада рӯхати финалро соҳиб шудем. акнун бояд як кӯшиши дигар карда ҷомро ба даст орем. аз онҳое ки моро дар ин роҳи мушкил ҳамроҳӣ мекарданд сипосгузорем. умедворам мо онҳоро хушҳол карда тавонистем. имрӯз истироҳат карда аз пагоҳ ба бозиҳо омодагӣ мебинем. мо бозии олиеро гузаронидем. ин ба сабки асосии мо мутобиқ аст. ба якдигар кӯмак мекардем ки равиши бозиамон зебо бошад. маҳз бо оромӣ қарор қабул карда рақобат кардан омили ғалабаамон гашт. новобаста аз фишорҳо мо вазифаи гузоштаамонро иҷро кардем. албатта орзу доштем ки ба Уэмбли сафар кунем ва акнун ин амалӣ мешавад. агар ба финал рафтан хоҳед бояд ки то охир рақобат кунед. бозие ки мо нишон додем барои баромад ба финал кофӣ набуд. иштибоҳот зиёд буду ба рақиб мавқеъҳои озод медодем. мо ҳолатҳои хатарнок доштем, вале онҳоро истифода бурда натавонистем. ман имрӯзро траур эълон мекунам, чунки даста бохтро ҳамин хел қабул кард. ғамгинем, вале ин футбол аст. мо албатта қавитар бармегардем. ноком шудан ҳамеша бад аст, бахусус дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо. мо ғамгинем, бояд ба бозиҳои баъдӣ омодагӣ бинем. гузариш ба Реал, мавсим ҳоло ба анҷом нарасидааст ва мо барои ҷомҳои дохилӣ рақобатро давом дода истодаему. диққати ман ба он равона шудааст. оиди Реал Мадрид ҳаминро ишора мекунам ки мо гуфтушуниди пешакӣ доштем ва ман оиди он пас аз анҷоми мавсим суҳбат хоҳам кард. умедвор мешавам ки соли оянда ман ҷоми Лигаи Чемпионҳоро соҳиб мешавам. бигзор ки бо дил ходастаи дигар бошад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Кадом даста рақиби Борусия Дортмунд дар финал мешавад? Бавария ё Реал Мадрид? ҳатман фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр.